Як дута савол темалми шумо ба? Ту номатон чи, якҷо шумо? Тинҷи? Мухтор, акаҷон. Барои Инстаграм. Аз Самарқанд мана, акаҷон. Аз Самарқанд куҷо шумо? Регистон, акаҷон. Ҳа, зӯр. Чӣ кор кардед шумо инҷа? Кабинеша алишкан дар кор. Ин полный трака алиш мекунед кабинеш? Ҳам кабинеша да, фақат кабина. Ин чанд рӯз вақт морад? 4 рӯз, где-то 4 рӯз. 4 рӯз. Ана ин кабина алишкан чанд пул мегиред? 15-16 ҳазор мушуд где-то, акаҷон. Яктани кабина алишкадан? Ҳам ту, акаҷон. А ин худаш трак ба чӣ шудами? Трейлераш омда қисқа крен тарафа зада. Ях ба хечидан ба. 4 рӯз ба 15-16 ҳазор пул ганда не. Самарқанд шумо чӣ кор мекардед? Расмчи будем, акаҷон. Расмчи будед, инҷа омадед, кабина алиш кесед. Акаҷон, ҳам ту. Хай, болгарка малгарка нестми? Полный снимать кайсем, майда чуйдоча, сони форклифтки бардошта алиш мекунем да. Оз тагаҷа ҳамеҷа собирать кам буромсем ҳама чизоя. Самарқанд бошад, навози 6 секунд ба наппа навка медодан. Ҳамтуми неми Самарқанди омадан. Оз ино магӯн комментарий ба. Ҷон, инҷа кор қиммат будааст, чем мошин дидада. Ин чиза ремонт карданаш, чем алишканаш қимматтар меғалтад. Шофери мошин ба арзонтар меғалтад, чем он ремонт кардана вайкан ба. Хай, расмчиги Самарқанд ба кор карда чанд? Маҳаш багӯм? Где-то 500-600 доллар да. Охи, инҷа ба чанд пул кор кардед мааш ба? Мааш ба 2-2,5 ҳазор кисем ҳозирча. Ха, ганда не, ганда. А так кори мечтать кагетон Америка ба чӣ? Трак ҳай кадан. Трак ҳай кадан. Шудми, дига чи мечтать? Ният ки омдем, макун. Ха.